соли нави милодӣ ман мехостам ки бигӯям ба халқи ҳамватанони азизам ки соли 2016 соли маймун буд. ман медонам ки бисёр хай соли мушкилиҳо буд барои мардум, мисол кризис сахт буд. орзу дорам ки дар соли 2017 дар соли хурус минбар тамоми нозу неъматиҳо бошад, файзу баракат бошад, сулҳу амонӣ бошад. Тихо плачу под луной, сердцу тяжко без тебя, что ж всему теперь виной? По тебе я в час ночной, тихо плачу под луной, сердцу тяжко без тебя, что ж всему теперь виной? ба хотире ки соли 2016 сол дар аввали сол ма камтар аз сабаби оиладор шудагим, фарзанддор шудагӣ камтар бо вазн гирифтагӣ будам. аз ин хотир ки мисол камтар ба худам чеҳраам маъқул набуд ба рӯи саҳна вақте ки қадам ранҷа намудам. то охири сол худо ба шукр ҳама ин хатогиҳоро ман ислоҳ кардам. худо ба шукр мисол боз ба дили мухлисони худ ҷой ёфтам, ҷой кардам худамро. мисоли гап ба хотире ки санъат ин чиз аст. санъат бисёр нозукиҳо дорад ки имрӯз боши туро зиёд дӯст медоранд мухлисҳо, ҳама вақт дар пайбарии ту ҳастанд. фардо ки набоши зуд мухлис метавонад туро фаромӯш кунад. ба ҳамин хотир ман мехостам ки ҳар як санъаткор бояд на танҳо як рӯз, як соату як сонияу як дақиқаашро беҳуда сарф накунаду дар хизмати халқ бошад. чанд сол буд, 3 сол буд ки ман дар саҳна набудам, якамтар ақиб задам аз ҷиҳати санъат. вақте ки наврӯзи 2016 мешуд, ман бисёр дар қалби мардум дидам ки зиёд камтар ман корҳоямро бисёр нодуруст кардам аввали корам. баъд омада дар байни кор бисёр фикру ақидаи худ кати зуд тез кор кардам ки мисол як клипҳои хуб, як чизҳои хуб пеши мардум пешниҳод кунам ки мисол ози як вақти соати шудагӣ аст ки тамоми чиз фаровон аст. мардумам бе ҳеҷ чиз нестанд. барои ҳам қадар халқро бояд дар вай монд, дар ҳайрат мондан бисёр кори душвор аст. кӯшиш кардан дар кор, бисёр заҳматҳо кашидан дар кор ки мисол як чизи хуб пеши мардум пешниҳод кунӣ ки халқ туро дӯст дораду ва эҳтиром кунад. ҳама чиз мисол мушкилӣ дорад. ягон кор осон нест. мисол худованд гуфтааст аз то ҳаракат аз ман баракат. ба ҳамин хотир ҳаракат ки кади баракатро мебинӣ. охирон клипе ки ман пеши мухлисони худ пешниҳод кардам, ин суруди майда майда буд. ба хотире ки номи суруди манро дар ҳол кризис ном гузоштанд. мисол дар 2016 ки кризис бисёр ба мушкилиҳои сахт омад, ҳамин сурудро ман зиёд дидам ки ин суруд бисёр мухлисҳои худро пайдо кард, бисёр ба дили мардум ҷой шуд. оз ман як 4 порчаашро ба шумо замзама мекунам, ба шумо мефаҳмед ки дар бораи чи аст. майда майда реза реза ғусса ғусса пур шуда, зиндагӣ мушкил шуда. Майда майда реза реза ғусса ғусса пур шуда, зиндагӣ мушкил шуда. ёрони ин замона чӣ қадар камдир шуда, пеши дарбори худоҷон бандагӣ мушкил шуда. ёрони ин замона чӣ қадар сангдил шуда, пеши дарбори худоҷон бандагӣ мушкил шуда. майда майда реза реза ғусса ғусса пур шуда, зиндагӣ мушкил шуда. танқиси зиндагӣ мисол чӣ хел аст? ҳар як вуҷуди зиндагӣ, ҳар як ҳиссиёти зиндагӣ мо ки сурудро мисол суханҳоро идея дода мехонем, ба ҳамин хотир мисол ба мухлисони мо бисёр дилчасп аст ва хушашон меояд. иншоалло ба хайр 2017 бисёр нақшаҳои хуб дорам, бисёр сурудо, бисёр материалҳои хуб пеши мухлисони худ пешниҳод мекунам. насиб худо хоҳад.
چشم